қарзи дебитори ширкати барқи тоҷик ба миқдори 265 миллион сомонӣ зиёд гардид. мо ба миқдори 1 миллиард 659 миллион сомонӣ дар соли 2016 барқ ҳисобӣ шуд. аз ин чихеле ки гуфтем ба миқдори 1 миллиард 436 миллион сомонӣ ҷавонӣ кардем ки 265 миллион сомонӣ қарзи дебиторимо фақат дар соли 2015 зиёд шуд. сабаби зиёд шудани қарзо ин рости гап аз тарафи агентии насосҳои обёрии агентии беҳдошти замин пурра пардохт нагардидан. аз ҳисоби ташкилотҳои буҷетӣ маблағи бағ дар соли 2016 пурра пардохт нагардид. ба ғарз аз ин хоҷагиҳои деҳқоние ки шахсӣ шудагиянд ба вазорати кишоварзӣ ёзи насосҳое ки об метиҳанд ва ё пурра пардохт накарданд ва аҳолӣ сабаби аҳолӣ мо ин хел аст ки рости гап мо зиёда аз 100 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар давраи зимистон чӣ хеле ки шумо медонед гуфтам истифодабарии нерӯи барқ якчанд маротиба зиёд мегардад. дар тобистон вақте ки истифодабарии барқ кам мешавад дар се моҳаи дуюм яъне нимсолаи якум мо ҳамин қарзоро аз мардум бо роҳи фаҳмондадию талаб кардан мегирем. дигар қарзои мо дар назди нерӯгоҳи сангтуда ба 1 январи соли 2017 хоб 654,3 миллион сомониро ташкил медиҳад. қарзи ширкати барқи тоҷик дар назди андози ҷумҳуриявӣ 194,2 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар назди сангтудаи 2 458,1 миллион сомониро ташкил медиҳад ва дигар дар маҷмӯъ қарзи дебитори мо 1 миллиард 577 кредиторик 2,7 миллиард доллар